Если у вас сухая кожа, то вам просто необходим двухступенчатый уход гидросияния с помощью капсульной эссенции и крема. Капсульная эссенция – это увлажняющий тонер и увлажняющая сыворотка в виде капсул. В составе гиалуроновая кислота, которая будет удерживать влагу вашей кожи. Неоцинамид повышает показатели увлажненности и укрепляет защитный барьер. Витамин Е выполняет функцию антиоксиданта и защищает кожу от внешних раздражителей. В состав крема входит экстракт облепихи, березовый сок, экстракт центеллы азиатской и витамин В12. Набор подарит вашей коже здоровое сияние и глубокое увлажнение. Ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони азиз. Умедворам ки созасте хуб ҳастед. Худора шукр мо ҳам созем нағзем. Дӯстони азиз, иҷа хостум ки хидма як бори дига шинос кунам. Подписчикои нав мепурсанд ки худона мақсад шинос кунӣ. Ма оиладор, соҳиби 4 фарзанд, худора шукр. Номам Ҳангома, тоҷики тоҷикистонӣ. Айни замон дар давлати Россия дар шаҳри Химки зиндагӣ кардистам қити шавҳарум фарзандом. Анам хеле дӯстони азиз кор мекардам. 4 моҳ шид кора бас кардам. Хонашин анам хе хонадам сол корбори хона. Ягон торт порт печёни ам хеле чизо заказ мегирам хонада. Хай худо ба шукр дастам бепул намемона. Дӯстони азиз, иҷа хеле диде шумо да аввали навор ма компания Атомира реклама кардам. Дӯстони азиз, ами косметикаош, хайя косметикаош не ҳамаи чизош ба тарифа меарза, ба дараҷаҳои олиш. Шумо метавонед ки ба ҳамин хоҳараки ман Маҳвашҷон занг бизанӣ. Ҳамаи нозукиҳои кора шуморо хушрӯ карда мефаҳмонад. Дӯстони азиз, мода навигарӣ ҳастай. Метавонед ки маро табрик кунӣ. Ма хола шудам. Боя бори дига чӣ хеле ки гуфтам, бисёритон медонед, хоҳари ман қариб 2 сол мешавад дар як квартира қити ман зиндагӣ кардестай. 2 фарзанд дошт, як бача, як духтар. Озибо духтарчадор шудай хоҳари ман. Айродом дина ҷавобиш додан овардемша, шавҳараш овардакша. Хай худо ба шукр соғ саломат. Духтарша ном кардем, номи Шукрона. Хоҳарам ҳамин нома маҳқул кардай, номи Шукрона. Анам хеле дӯстони азиз, мода хурсандӣ. Баъд якта комментария шудагӣ буд ки хоҳари шумо мақсад гражданство чихе гирифтак, чихе мегирад гуфта савол додан. Аммо хоҳарда хостам ки саволашда ҷавоб дим. Хоҳари ман на основании мисол дадам гражданство да супоридак, мобайни 8 моҳда паспортча гирифтак. Паспортча гирифт, ози барои пособия чӣ кардесай, документ ҷамъ карда супориданияй. Анам хеле дӯстони азиз, хоҳари мара шавҳараш гражданини Россия ҳастай. 4 сол мешава. Намедонам аквай зан урусай чӣ миллатаки, қати кадом занаки урус мақсад ЗАГС кардан. Мобайни 4 солда вай гражданстваша гирифтак. Хоҳари ман основание ки дошт, на основании доштагиш мобайни 8 моҳда паспортча гирифт. Шавҳараш гирифт, 2-3 моҳ пас хоҳари ман паспортча гирифт. Анам хеле дӯстони азиз, вақте ки основание дошта бошӣ, шумо бемалол метавонед ки мисол гражданствода подават кунӣ, баъд бемалол паспортуна бигирӣ. Основание чия? Яхело мепурсанд. Основание ҳаме ки мисол падарат ёки модарат
гражданство дошта боша. Агар ака хоҳар дошта боша, ту ҳамо акам дора, хоҳарам дора гуфта гражданство биспорӣ намешава. Фақат ами хеши наздик чӣ мешавад? Падар, модар, фарзанд. Агар фарзанд дошта боша, падар метавона бигира. Падар модар метавона бигира. Агар ки падар модар дошта боша, мисол ай ҳамо падар модар якташам дошта боша ки фарзанд чанд фарзанди боша метавона ки бигира. Сразу мисол вақте ки ҳози ҳамахалагӣ гражданство спориданӣ шуди, чанд кӯдаки дорӣ, ҳамаи ҳамон кӯдакурам қатид мебарӣ ва ё ҳам сразу мисол чиёшуна гражданствошуна қабул мекунанд. мисол баъд метавона ки на основании шумо шавҳартун, на основании шавҳартун, мисол бо авлоди шавҳарат амахалӣ мисол метавонанд ки одамо паспорт кунанд. Вақте ки основание надошта бошӣ, қинай метавонанд ки натиҳанд паспорт. Метавонанд ки ҳамихе ҳар рӯз имрӯз биё пага биё гуфта нағма кунанд. Баъд ҳамин Москвада чиқа қинай гражданство гирифтан. Спросиш бисёра, иша биёр, уша биёр, иш нест, уш нест гуфта ҳамихали бисёр. Дига ҳам паспорт дар ҷонат мезанад, паспортгирит ҳам намефура. Ягон област боша, мисол ягон шаҳре ки камтар ай Москва 5-6 соат дур боша, уҷода бо чиқа осонтара паспорт кардан. Ягон одами дар корира мисол меёвӣ, паспорта меспорӣ. Анам хеле хоҳарҷон, дар саволи шумо ҳамиха ҷавоб додум. Агар бо чизеша нофаҳмо боша, марҳамат комментарияда бинависед, бо хушрӯ карда ҷавоб медиҳем. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки диде, иҷа ман отала кардестам. Зербакша тайёр кардам, иҷа звола гирифтам. Дар моҳи шарифи Рамазон ами фақат мефурад ки отала бихӯрӣ, хомшӯрбо бихӯрӣ. Рости гап шавҳари ман ами агар ҳар рӯз ош бутӣ, ҳар рӯз ош мехӯра. Оша нағз мебинаву борша. Анами ду авқота ганда нағз мебина. Мо ай дастаи ора дига ош биган мӯи саромон рост мехеза. Дилмона гирифтаи ош қати борш. Ана агар хеле авқотои ба дили мо кунем, ура намефурав, хай ноилоҷ хаб мекунам, мехӯра. Лекин отала ҳам чизи нағзай, ба маззаҳай. Ҳами мо Тоҷикистонда будем, хонаи хуштоманамда, ҳар бега ҳамихе отала мекардем, тавақда тезаку шӯрак мазза карда мехӯрдем. Анам хеле дӯстони азиз, инҷа ман тупоама дохтам, чӣ хеле ки дидесте. Инҷа оталама кашидам. Ҳар вақт борик мебуридам. Ҳозиро чӣ хеле ки борикам намефурам. Мефурам ки аида паҳм бибурам. хол мекунам ки паҳм ба мазза мешава, борик чӣ хеле ки нафуридестай ҳозиро. Анам хеле дӯстони азиз, ҳазор раҳмати худо ки шумо наворҳои маро тамошо мекунед. Худо аз шумо розӣ боша. Хай то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед. Дӯстони азиз.